Vatanoni aziz, iltimoston mekunam. Ay 18 bollo telegrama bidroin. Просто bidroin tamosho kin I bibroin. Bak fikir kini. Ki bdiyan группа бисёр экстремистов и назатиё террористов запрещено. На самом деле чумо ҳамаш чумо ҳастанд. Не ки иё Исоқофаёба шикаст додан наметонанд. Фақат ба пеш. Шумо на самом деле чумои намад. Море беномусо. Зури шумо ба ин мераса. Но Исоқофаёб шуморо нобуд мекунад шакалло. Телеграма бидроин, бихонен, чӣ қадар ёро зур омаиге, номерои ояндаи миллата чикор кардесан. Ё намехоҳанд ки эфири мода WhatsApp кор кунад ё ки телеграма кор кунад. Но айдишон ҳеч намеяд. Ё чумо ҳастанд, бояд мо ёро чумарид кунем. Фақат ба пеш. Телеграма